Права решение карян. Мехой такси кор кунӣ, праваи раси надорӣ дӯстон. Барои шумо ҳамаи мушкилот ба хости Парвардигор ёфтем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ мардуми тоҷик. Видеоро паҳн кунед барои шахсҳои беправа, проблемаи доштем барои мошинҳайкунӣ. Дӯстон азиз, автошкола омадем ки дар иҷа шуморо праватона алиш мекунанд, қирғизиш мефора, уруси мефора, тамоман надорӣ метавонанд ба шуморо ёд дода ба сатҳи буланд. Ҳозир ман медонам тарзи рафти дарс ёд додан ва аз ҳамаи мушкилот баровардани шахсони беправа, шахсони яъне ки ҳуҷҷати ронандагӣ надошта барои шумо ман аз ҳамиҷа ёд дода, нишон дода барои мардуми тоҷик пешниҳод мекунам. бачаҳо бисёри шумо дар ҳар гиҷо 300 000, 200 000, 150 000 мети праваи урусия мегирӣ барои ронандагӣ такси, барои мақсад гаштани мошинсувори хитон. Аммо мутаассифона маълумот на ай знак дорӣ, на ай раҳ дорӣ, на ай светофор дорӣ, ҳуқуқи хита намедонӣ. Дар иҷа ба чӣ мегӯянд бепул соҳиби маълумот, соҳиби права, соҳиби ҳама чиз мешавӣ. исми шумо 25 000 то 70 чанд ҳазор барои категорияи худтон вобаста аст. метие ин барои ҳолати дарс хонанд. ҳар рӯза шумо иҷа официально, яъне ки заошни ошни иштирок мекунед то шумо маълумоти пурра бидиҳед. ҳамчунин бибинед ки ин бигем школа, яъни чӣ мегӯянд ронандагӣ форвард ҳатто аз Тоҷикистон чӣ қадар раҳматномаҳо доранд, яъне ки бибинед грамотаҳои хуб ки 2 бор 3 бор мегирад. ба ҳамин хотир аввалаш Парвардигор дар дарсшон, дар ҳолати правагиришон оригинал бидан, бефанду фиребшу бо сатҳи аъло. аввалаш Парвардигор ман худам шуморо гарант медиҳем бародаро. ҷа генерал директорш таги ҷа духтарако кор кардем. ҳозир мо мерем иншоалло аз суҳбати устод бохабар мешавем аз ҳолати чӣ мегӯянд тарзи дарс рафтани бачаҳо. ягу саволо иншоалло устодоро ва шогирдоро метиҳем. хуб дӯстон азиз, чӣ хеле дида шуде ҳамиҷа бигем симхона, ҷое ки бародарони худмо новобаста аз синни сол барои ҳуҷҷати ронандагӣ, барои права муҳим аз ин аст ки праваи Б, С, Д мақсад чизе ки ҳаст дар ҳамиҷа ҳар кадомаш ба ҳар гуна омадагӣ, маблағ спордагӣ ҳамун категория хича палушад кардаистем. иншоалло ҳозир ман ҳаракат мекунам ки суолу ҷавоб ай бародаро кунам ва сухана бо ба устоди азиза битем. маълим аз таҳти дили раҳмат. хуб баъди ин устод дар школаи шумо, дар ҳамин мактаби шумо дар тӯли чанд рӯз тайёр мекунед ҳамин донишҷӯёро барои права палучат кардан, барои экзамен тайёр мекунед, барои равон кардан то бигиранд шуд? Средний вақти сарф мекардагиашон бачаҳо 2 ҳафта мерад. 2 ҳафта дарс ошния ҳар рӯза? Ҳар рӯза. Дарси мо непрерывне, ҳар рӯз дарс мегузорем. Лекин амин группаҳо дохил мешаванд бачаҳо, баъзеҳо тамом мекунанд, баъзеҳо дохил мешаванд. Средним амин 2 ҳафта вақт мебарад барои як одами мо муроҷиат кардагӣ тайёр шуданашон. 2 ҳафта ҳар рӯза бояд дарс бияд. Бачаҳое ки баъзеш кор доранд, баъд ин ҳолатҳо чӣ мешаванд? мақсад 2 ҳафта не 3 ҳафта, 4 ҳафта мешавад. То ҳолати тайёр шудани бигем ҳамун донишҷӯ метавона биёяд. дар ин ҳолат дигар маблағ намеспорад, дар ҳолате ки як бор маблағ меспоранд то корашон буд шудана. бале ман бештара гап задам ки маблағе меспора, ин на барои ҳамун права аст, ин барои ҳар рӯза вақти шумо барои дарси худшон аст ки шуморо вақт сарф мекунед, нерви сарф мекунед, меомӯзонед. хуб имконият бошад дар чи шогирдор ягон чапарсам. ассалому алайкум ака. номи шумо чи ака? Аслиддин. Ассалому алайкум. ака чанд рӯз хонда истодӣ? 2 ҳафта шид. ягон чи фаҳмидӣ? ягон чи тайёрӣ ҳаст? тайёр шудастем, насиб кунад наздикида экзамен дорем. экзамен. яъне ки заошни аз ошни, яъне ки ҳар рӯза омадан хубтар аст аз ҳолате ки мехари правара. худоам бароти акаҷон иншоалло баъди права бо ай шумо интервю мекунам. хуб акаҷон номта бигӯ аввал. Ассалому алайкум. Маҳмадали ном. ака маҳмадали ҷон чанд рӯз хонда истодӣ? ман 2 рӯз хондастам. 2 рӯз хонда истӣ. яъне ки то ин вақта праваи тоҷикӣ доштӣ надоштӣ? бале праваи тоҷикӣ доштам. ин дарс хубтар буда ё? бале беҳтар аст. хеле аста мефаҳмем, қонунои худро мефаҳмем, ҳуқуқи худро мефаҳмем. хоҳиш мекунем ки биям дарса иштирок кунам, правара мақсад ба саводи хичон бигирам, на ин ки биравам бихарам пул қатӣ. бале ин хубиш ҳамия ки ман акаҷон правара бехатарӣ, яъне хондан ҳамия аст. иниш хубаст ҳамия ки бехатарӣ хондан аст ки хеле аста аз худ мекунӣ, ҳуқуқи хита медонӣ, нарушение намекунӣ, иштирок кам меҷа. алло баракат я бародаро. устоди азиз, як саволи дига метим иншоалло вақти шуморо бачаҳо гирифтан. устодҷон, тавсияи шумо якм ба ҷавоное ки шуморо мебинанд баъди ин даъвати шумо ва яъне кафолат ё гарантӣ додани ҳамин хитон ба бачаҳо гап занед. гарантия барои палушат кардани шагони ронандагӣ. гарантия медонед чихе? амин бисёр бачаҳо муроҷиат мекунанд, бародарои худам мебиён, мегӯянд ки ягон гарантия ҳаст мегӯям. бале.
гарантия ин дунёро ки дода метавонад? Ягон чиз ба ҳеҷ кас дода наметавонад. Ҳар як одам аз худаш вобаста. Агар хона вақте ки ваҳо дохил мешан дарси мо ваҳо талабои ман мешан, обрӯи ман мешан. То ҳамаҳо тайёр нашаванд, ман ваҳои экзамен намемонам. Аввал тайёр мекунам, аввал ман ба имтиҳон месупурам, якум очирад. Хотири ман ҷамъ бошад, барои он ки ҳар як ҳамин одамои ман ба муроҷиат кардагӣ ҳамашон обрӯи ман поим намезанам ягон вақт. Барои ҳамин ҳаракат мекунем ки обрӯи бо бардорем. бале бачаҳое ки то ҳол наомадан яки навора бибинанд чӣ гуфтанӣ ҳасти ҳолати коришонам яъне ҳаста ки шумо худтон определид кунед бачаҳо рӯзои шанбе якшанбе ҳолати выходноиштон биёянд ин ҳолатҳоро чӣ кор кардан дар кор бачаҳое ки бисёр корш аст агар кора парта зиндагиш намеравад ҳамин ҳолатҳоро мефаҳмонед тамом набинед барои як кора сар кардан вақт ҷудо кардан дар кор ин в любом случае то вақт ҷудо накунед бе ин намешад. Барои консултатсия ҳар рӯз мо қабул мекунем. Мо мисол як вақти муайян мекунему қабул мекунем мебиён ҳаминҷо консултатсия асосӣ вақти дарс ба мегирем барои омада диданашон шояди зиндаво ҳаминҷо шитиян ама як савол-ҷавоб мекунанд қити бачаҳое ки хондосиянд ин я думаю лучше всего биёну бинанд чишми худашон ки бинанду дилашон пур шавад. Я бо иштирок мекунам мана 2 нафар одамои нав омдаги имрӯз мана иштирок кардосиям бисёр информация якум дарсам даже якум дарсам не консултатсия омда консултатсия омда ман гуфтам дароятон биёитон дарс мегузарем якбор бенитон худотон баъди дарс хулоса мебароранд мақбул шуд ё мақбул нашуд. иншалло саломат бошед бародари азиз ба диққат гӯш кунед дар инҷа шумо шеър азёд намекунед дар инҷа шумо чизое намекунед ки ба шуморо қин шава азёд карданаш чизҳое ҳастанд знак светофор хат убурдан овардан ин чизое ки барои ҳамин баъзе чизои тайёр шидани экзамен то шумо праваи яъне ки шаҳодатномаи ронандагии урусия бигиред тоҷикиш мақсад дар тоҷикистон урусиш дар инҷа барои шумо метавонед баъди ин чикор кунед дар трактор дар кран дар такси дар ҳамин чизо кор кунед устод шумо барори кор ба ин навор мо қад намекунем иншалло дар наворҳои оянда мақсад шахсои нав ба нав шуда дар наворҳои оянда бародаро палучат мекунанд як шабо интервю мегирем ва шуморо нишон медиҳем устод як боргоҳ барори кор шумо баракат дар касби кортон. дӯстон азиз яке аз шогирдон ва ҳозира боша устодо ки яъне дар ҳамин ҷа кор карда истодай ҳамун занге шумо мезанед рақами кори ҳамин корхона автошкола ҳамин бародар рамазон чикор мекунад ба шумо ҷавоб медиҳад. акай рамазон салом алейкум. то ҷои шунидам худат шогирд будӣ ҳозир устод шидай худат тавсия шумо ба бародаро. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи бародари азиз ман Рамазон ман дар ҳамин автошкола хондум правама алиш кардам баъд ба дигар бародаро тавсия додам манам патент дорам ҳозир дар такси вақтҳои холӣ кор мекунам. бародарое ки шумо дар ҳақиқат ҳамин чиз лозим дар ҳамин чиз муҳтоҷед марҳамат муроҷиат кунед мо дар хизматшум. саломат бошед ҳозир ҳам мошиное ки ноз дарои экран бачаҳо дистодан ин 4 мошин буд кадом мошинаҳо чӣ хел ҳастанд мо автошколаи мо 4 литсензия дорам бародаро литсензияи категория А Б С Д баъди категорияи Б гирифтан шумо метавонед ба мо также муроҷиат кунед сразу категорияи С Д мо категорияи С Д шумоам кушода метиҳем также метавонем категорияи А тонам кушода тиҳем. дар ин мошино шумо ваҷдани мегзаронед бачаҳоро 4 намуди курс дорем категория А Б С Д ҳар як категорияи мода ваҷдения инструктори высшее образование яъне ки таҷрибадор ёд метиҳад ҳама тарафа дастгирӣ карда метавонем барои шумо ҳамаи условияро сохтагем иншааллоҳ то ҳоле ки ҳамин ҷаем мо метавонем ки бародаро ҳамаи шуморо дастгирӣ кунем также не только бародаро апаи хоҳарое ки шумо праваи тоҷикӣ доред алиш кардане ё ки мехоҳед с нуля бигире шумо дам условия тартиб дода метавонед. фаромӯш кардам ҳаминҷаша қайд кунам ки бибинед ки барои дарси занҳо модаро баъзе бародаро мехоҳанд оилаҳошон вадид кунанд мақсад шофёр бошанд кӯдакҳошон мактабу садиқ барам биёранд отдельно дарс дода мешавад барои модаро ёд дода мешавад ба сатҳи олӣ ба ҳам хотир акай рамазонҷон алло баракатон тия бачаҳо ҳамин сайти саафтар кардагиам дар инстаграм бародаро дар ҳамин метавонед бигзаред бо тарзи рафти дарс эё бо хабар шед алло баракатон тия. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.